Русия ба Тоҷикистон ба маблағи умумии 320 миллион рубл мудоили 5 миллион доллар силоҳ ва техникаи ҳарбӣ тақдим кард. дӯстони азиз, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. маросими тақдим рӯзи 28 октябр дар фурудгоҳи низомии айнӣ дар ҳудуди ноҳияи Ҳисор баъди анҷоми машқҳои муштараки созмонии паймони амнияти дастҷамъӣ баргузор шуд. дар ин бора мақомоти низоми Русия ва дигар расонаҳо хабар доданд. онҳо гуфтанд тақдим техникаи ҳарбӣ ба артиши миллии Тоҷикистон пас аз размоиши бародарии шикастнопазир 2019 баргузор шуд. русонаҳои Русия ин хабарро дар сарҳад қарор доданд ва таҳдид намуданд, ки техникаи мазкур ба маблағи 5 миллион доллар ройгон ба Тоҷикистон дода шудааст. мақомоти тоҷик дар ин бора изҳори назар накарданд. дар ин маросим генерал-полковник Александр Лапин, фармондеҳи нерӯҳои ҳавзаи Осиёи Марказӣ, хабар дод ва гуфт, ки кӯмакҳои Русия аз истгоҳи радар ва мошинҳои ҳарбии шакли замонавӣ БРДМ-2М иборат аст. Лапин гуфтааст, ки ин тақдимҳо дар чаҳорчӯбии барномаи навсозии нерӯҳои миллии Тоҷикистон ва бо ҳадафи тақвиятии тавонмандиҳои дифоӣ ин кишвари муттафиқи калиди Русия дар минтақаи Осиёи Марказӣ ироа мешавад. соли 2017 мақомоти Русия гуфтанд, ки ба Тоҷикистон дар чаҳорчӯби ин ҳамкориҳо дар ҳаҷми 122 миллион доллар муҳимоти ҷангӣ аз ҷумла танку БТР ва чархбол